айни ҳол кор намекунад, ба хотире ки ҳамун сайт кор накардесте. Бародарои азиз, дар ҳолати штрафи мошин дар як сол зиёда аз 3 та административни правонарушения шава, донишҷӯи тиббӣ донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азизу гиромӣ қадр, дар як мавзӯе суҳбат мекунем ки бисёри шумо дар ин бора информатсия доштан мехостед. Айни ҳол нафарҳое ки маро тамошо кардесен, оиди конкурс якда сухан мекунам, бо диққат гӯш кунед. Агар ҳар нафаре ки билети бисёр мехара аз конкурси ма, ба фоидаи худаш мебошад, чунки билети бисёр харидагиҳора 3 нафарша призои иловагӣ метиҳем. Ба ҳамин хотир ма имрӯз як аксияи дигар мекунам, шансае даст натиҳен, бидрои билетотона бихарен. Ба 1000 рубл 10 дона билетон метиҳем, ба 500 рубл 5 дона билет. Марҳамат, видеои конкурса тамошо кӣ ва ҳозир билета бихар. Ассалому алайкум бародарои азизу гиромӣ қадр, чӣ хеле ки медонен дар канали ма конкурси нав сар шидагиай ва ман хостам ки имрӯз барои шумо як аксия кунам. То охирша бо диққат тамошо кунед. Конкурс ҳамагӣ 63 дона приз дора. Шоҳҷоизаш Lexus RX 350 ва якта Corolla 2 соли 2010. Аксияи имрӯзаи мо ба 1000 рубл 10 дона билет барои шумо дода мешавад. Дар ин ҳамин номерое ки дидестен, картаи Сбербанк ҳастай. Сбербанк ба номи Муҳаммаҷон меброяд. Сумта мепартой ва чекта дар ҳамин номер рӯй мекунӣ. Ҳамин номерда ҳам картаи Сбербанкай, ҳам WhatsApp-ай. Бихар билета, чекта рӯй ки ҷошда билетет меояд. Хоб мегзарем ба қисми мавзӯи асосии имрӯзамон. Бисёри шумо дар ҳамин бора савол пешниҳод мекунед. Хоб бо диққат гӯш кунед. Оиди даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон. Бисёре аз тамошобинони канали мо савол пешниҳод мекунанд ки оё рост аст ки даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ продлит шид то моҳи декабра, то 10 ё то 15 декабра. Ё бисёри нафарҳо савол пешниҳод мекунанд ки оё ростае ки дигар 12 моҳ шаҳрвандора ба артиш даъват мекунанд. Ман ба ҳамаи шумо гуфтаниям ки бародарони азизу гиромӣ қадр, ҳар гапе ки аз байни мардум паҳн мешавад, ҳамонро бовар накунед ва шуморо низ ҳамин гапа паҳн накунед. Овозаи бардурӯға дар назар дорем. Яъне ки даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон. Чӣ хеле ки худтон медонед, айни призофи тирамоҳӣ аз 1 октябр то 27 ноябр давом мекунад. Дар моҳи декабр ягон намуд аблава ва ягон намуд даъват ба хизмат вуҷуд надорад ва оиди кругли год шидани даъваткунӣ ба артишам бародарони азизу гиромӣ қадр, шумо ҳамин чиза хато нафаҳмед. Дар ҳолате ки айни даъваткунӣ ба хизмат набошад, мабодое ки шуморо ба комиссарияти ҳарбӣ даъват кунанд, яке танҳо барои номнавис кардан ва барои ба қайд гирифтан даъватон мекунанд. Ба артиш даъват кардан кругли год шидагӣ нест ва муҳлати даъваткунирам продлит шидагӣ нестай. Ин бад як мавзӯе ки шумо ҳама рӯза дар ҳамин бора савол пешниҳод мекардед ва ман хостам ки дар ҳамин борарам як видео кунам ва бифаҳмонам ба шумо. Акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Бо диққат гӯш кунед, ба саволотон ҷавоб мегиред. Доруҳои табобатӣ аз ширкати Шифофармо. Доруҳо барои нест кардани сангу намаки гурда, инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар ва инчунин доруҳо барои қувваи мардро зиёд кардан. Ва ногуфта намонад, ҳиҷомаи бепул барои занҳо ва мардҳо. Рақамҳо барои зан ва мард дар рӯи экран. ҳатман муроҷиат кунед. Як кас нависондаи салом, сози ака, номерои визасанҷ ҷавоб наметиҳад. Номерои нафаре ки виза проверка мекард, запрет кушода шида ё ин ки нашида, айни ҳол кор намекунад, ба хотире ки ҳамун сайт кор накардест. Бародарои азиз, як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, худам гражданини Тоҷикистон, дар Россия кӯдакдор шавам, кӯдакам гражданство мегира ё ин ки не? Дар Россия кӯдакдор шавем шумо, агар бале фарзанди шумо шаҳрвандии Россияра дастрас мекунад. Нумон нависондай: ассалому алайкум акаҷон, билет аз конкурс чӣ қадари дигар мондак? Билетҳо чӣ хел рафтаистанд? Билетҳо шигри худо ки соз рафтаистанд. Ин ҳами ҳозир одаме ки тамошо кардесай, агар билет харидагӣ набошӣ, бидро аз аввали ин ҳами видеои конкурса як бори дига тамошо ки ба аксия билет бихар ва тезтар билетҳои мо тамом мешавад. Билетҳо қариб бигем 30% зиёдаш ба фурӯш рафтае ҳозирашда. Як кас нависонда: ассалому алайкум ака, сози хуби ду савол доштам. Ба штрафи мошина ай Россия депортатсия мекунанд ё ин ки не? Баъд аз Россия права гирифта мешавад ё ин ки не?
шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон бале дар Россия метавонад ки бихонад ва ҳуҷҷати ронандагии российскӣ бигирад. дар ҳолати штрафи мошин дар як сол зиёда аз 3 та административни правонарушения шавад, новобаста аз ӯе ки ӯ ай мошина ё ягон чизи дигар метавонанд ки депортатсия кунанд. Абдуллоева нависонда: ассалому алайкум додарҷон, агар запрет кушода шавад баъди чанд рӯз ба Россия омадан метавонанд. дар ҳолате ки выезди шумо кушода мешавад, аз ба задани то муддати 60 рӯза ҳамун снимат мешавад ва шумо метавонед ки сафар кунед ба Россия. як кас нависонда: яка писароро мебаранд хизмат, эҳтиёт кунед, ҳамаш дурӯғай. бародари азиз, ина мега пита дурӯғай. як фарзанд ба хизмати ҳарбӣ даъват нашидай ва намешавад. санҷар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, як хабар шунидам, рост бошад? донишҷӯи тиббӣ, донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон баъд аз хатми донишгоҳи хизмати ҳарбӣ 3 моҳа мешавад, рост бошад? мутаассифона дар ин бора ягон информатсия нест ва ягон чизам тасдиқ шидагӣ нестай. ҳозир мо наметавонем бигӯем ки ҳамин ростай ва ҳозирашда гуфта метавонем ки асос надорад. бародари азиз, як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, ман 27 солара пур карда 28 гузаштам, хизмат мебарам? не, аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ аллакай озод ҳастем шумо. як каси дигар нависонда: ака, ҳамин саволи мара ҷавоб де. ду кӯдак дошта бошӣ, хизмат мебаранд. нафарое ки соҳиби 2 фарзанд ҳастен, аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастен. бародарони азизу гиромӣ қадр, то видеоҳои оянда, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.